салому дуруд ба шумо дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ. Мардуми хуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик, дӯстон, имрӯз 24 июли соли 2026 бовар кунед, навори приколӣ мешавад ба шумо маҳбуб мешавад. Бардори азиз, мошинам ҳаст, хонаам ҳаст, ҳам аз Душанбе ва ҳам аз ноҳияи Рӯдакӣ ва ҳам аз хидди шаҳри Русия. гуфтесам бардорҷоно ки видео зур мегзарад, хоҳишмандам тамошо кунед, ранги кино аст. ва баъдан дӯстони азиз, барои қабули реклама, шумо фарқ надоре бардорҷоно, мошин дорин ё ки квартира, хона, замин, молу маҳсулоту техникаҳо, дигар тамоми наводи маҳсулоти шуморо мо метавонем ки рекламагузорӣ кунем ва баҳри бинандаон пешниҳод кунем ки шумо савдо кунед. Хулоса, меҳмоное ки нав омадед, лайкро абзоед, ҳатман дар канал обуна шавед. тамошо ки навори мизра. дӯстони азиз мега ва бинандагони муҳтарам, ба мо ростигап квартира лозим аз маркази шаҳри Душанбе. Хулоса медонед ки аз кадом тарафа бошад макону манзило. аз марказ Саховат ё ки 46, Дӯсти Мардон, Беморхонаи Истиқлол, хулоса аз ҳамин тарафҳо нарх то 560 ё ин ки 600 000 сомонӣ. рақамҳои апамона нагузоштем барое ки ҷон хоҳиш карданд ки номерои мара намон. ҳаст одамое ки мисол хона надоранд, савдо намекунанд, просто так занг мезананд барои гаранг накардан. дӯстон, ба ман муроҷиат кунед ва япара мақсад камтарак аз нуқтаи назар саломатиш хуб нест. аз ҳамин сабаб чирезма буд мекуна корша. эълони якум, дӯстони азиз, мошини фурӯшӣ. дар кадом тараф ҳасти автомобил? дар хидди ғармай бардор азиз, дар ноҳияи Тоҷикобод. номи автомобил бардор азиз Вилус, соли бароришаш соли 1988. бензин холӣ, коробкаш бошад механика. ростигап авио моторша акамон намедонам чандай гуфт. хулоса ки хуб мекашад, якта аккумулятор намераса, халос. 12 000 сомонӣ нарх гуфта истодаанд, боз ҳатман муомила дорад. ягон сар гоҳ албатта агар хулоса бардор ғнаҷинай фарнадора акки хеле масъалодам ҳастай. карочи алиш мекунем мега. рақамҳои 771 01 0401 акамон ватсап дорад, як бор муроҷиат кунед. шахсоне ки дар тарафҳои Кӯҳзор хулоса хона дорем бардорҷоно, хулай меғалта сари адир ба ибрен мошин баландакай кор мекунам, мега ҳама ҷо 100%, якта аккумулятор намераса. эълони якум мегзарем. бача, шахсое ки айни ҳол дар шаҳри Русия қарор дорен, бардорҷоное ки мисол хона харидонӣ ҳастен, дар Русия, дар Московский област, дар посольствои Посад, деревянная перхуровка, дом 51, юго-восток, Горковское направление. 2,5 миллион гуфта истодан. нархи анами хонаша акамон 2,5 миллион рубл, сомонӣ небардо, ба сомонӣ қариб 300 000 сомонӣ мешавад. иҷаба акамон худаш гап зайге, бибинем бардоро ами хона хуб аст. хулоса касоне ки дар ғарибӣ ҳастен, аз тоҷики хидмон, ай мардуми хидмон хона хард, ина марҳамат метавонед ки харидор кунед. ганда сум дар кора мега, қарзор парзор хеле машиники нестеш бачо. ба дили пир ҳатман занг бизанед. акамон мақсад як одами хоксорай. рақамаш мондагӣ акамон гап мезана, гӯш кунед. хонаи қад баланд, қомат баланд, этажа, фундаменташ барои 5 этажа хонаи кирпичи рехтагӣ буд. мо хонаро бурсавоӣ кардем. вагон дарунаш пур стройматериалай. ина заминаш оном дарахтое ки мебинед, ай дарахту у тарафаи заминаш. имрӯз алафша задум нимша. задум алаф буромадагӣ. алафа задум. ини хони ҳамсоя, инаи забор, навай дарахту забор, навай туалет, навай хай баня, вай баня уже шикастагиай. ина мехай замини калонай. заминаш беҳад калонай. инакума забори ҳамсоя дамиён места. ина забори ҳамсоя. ина будка, ай будка вай тараф бо забори вай ҳамсоя. инами хона, инами заминаи будка барои мирх кунӣ. ин будкаи маҳо пеши туалета гуфту мемонам. бояд пеши туалета монам.
дарахтои мевадор. Дута севай, якта дарахти чормағзи тоҷики хунонай. Ина хона. Дармиш медроем. Инаи якта спальни. Якта спальни. Инаи дюйм спальниш. Инҷа лестница мешавад, дюйм этаж. Дюйм этаж. Ина инҷа хона пури мебелай. Хона пури мебелай. Чанд намуд пара сепари, дупари ҳархе дар дорам. Хона пури мебелай. Ман мебеларо харидагиам. Ино бепул омадагӣ нестанд. Ина кухняй. Кухни калонай. Кухниш беҳад калонай. Кухниш аин хонара почти калон. Ина ванна. Ваннашам қати туалет калонай. Дуюм этажда дута комната мешава. Дута комната анамихе. Анамихе. Дута комната мешава. Ёки аун пара, ёки аин пара дута комната. Пеш анамихе зали калон мешава пеш. Меша бильярдникни. Зали калон мешава. Свет дора хона. Ҳафтае меомад овша мегзаронам. Овша мегзаронам, овш анамиҷа меброя. Овша канализасаша мегзаронам. Ҳафтае меомад насиб. Фундаментиш беҳад фундаменти бақувватай. Наи осухай хонаи ҳамсояна заборуш. Олуболу меган, слива меган, чӣ меган ин дарахт? Ҳамихе олуболи хушрӯи бамаза метия ки асалори ширина. Ина уже паёк буромадестия. Асалори ширина мо инҷа сатил ҷамъ мекунем барои варенӣ, барои компот. Ин хона 5 сол шуд. Ин хонара 5 сол шуд гирифтаам. Буҷети мана нарасидестай кунум. Заминиш беҳад калонай. Заминиш беҳад калон, буҷетам нарасидестай. Навай хони ҳамсоя заборуш. Ин онҷа забори ҳамсоя дигари. Насиб ба ҳафтаи дигара мегум трактор дурорум. Заминша ҷуфт кунам. Насиб алафша бизанам. Заминиша ҷуфт мекунам. Канализатсия. Ина хона канализатсияша ҳамита мегум. Баром ай поини хона раҳ ҳастай. Ҳам поёнда кунам ба дастёкша. Барои бай ови ғажди мерафтагӣ ҳамонҷода калоз мешинонам. Ови мехӯрданира дайни поёнтари ира чапа мекунам. Мешканам алов сар метим дар инҷа ов мегзаронам, колиса мешинонам. Инҷа ҳамсоя мегӯянд ки ҳами 5 та колиса шинон ови чашма мебурояд. Ини ҳамсоям ай калодес ов мехӯра, ови чашмаи бамаза, инешам ай чашма ов мехӯра, ай калодест. Ина хона аҷра. Ина хона. Ина мехе замини калони хушрӯ. Роста буҷетам нарасидест, зурум нарасидестай. Хонара давом кин сохтанша. Инҷа дута себи бамаза фақат ҷамъ мекунем мехӯрем. Ини себи нимкола. Касе ки дарахта шинони инами чормағзай. Касе дарахта шинони чормағзай. Шиносен агар. Инара агар то фурӯхтанма успед кунам. Ини ҳамсоя беҳад мардаки хубай. Мега уголоку тунука биёр, мега дар кунам. Анамиҷа дар мешинонам. Анамиҷа дар мешинонам. Дар дарун меша мошин ҳами қади раҳи мошин ин шаҳло намехе мошин медароя рост таги хона мерава. Мошин ин шаҳло ё насиб. Ин намехе хона. Ра асфалт. Асфалт то даҳани дари хонара асфалтай. Ягон ҷо лой надора, ягон ҷо чал надора. Асфалти холияй. Асфалти холия. Инҷа ягон овози мошин, овози
метро электричка намешнавӣ, ҷа фақат овози булбула мефаҳмӣ, шамолак тамом. ҳамин хел ҷои тишина ороме ҳаста ки ҳамсояш да бо гап не, ҳамсоя ҳамин мешиносанд намешиносанд, даст мебардоранд. Здрасти сосед. Он ав тарафаш ҷангал, ҳанами рахат мегӯ рай электричкай ай вихна меброя. Ман то охири кӯчара меравӣ, ҷангала мегузарӣ, электричка мешава. Стансияи чия намедонам, ягон нафар нарафтам, фақат ба мошино биёмерам, мегам беҳад наздикай. На светиш айни мустолба гирифта, агар светиш хона свет дора, ова мегзаронад. Бо чӣ дар кор боша? Ин ҳамин хона. Зурм нарасидеса барам хамегон фурӯшмоша. акамон беҳад бачаи зурай бардорҷоно, ина марҳамат замине. Эълони дуюм мегзарем дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ дар душанбе чӣ хел ки бардорҷоно, ман ваъда кардам ки аз душанбе ҳастая. дар ноҳияи сино дохил мешавед. ин дом бошад доми мастерок аст. дар дом иборат аз 20 ошона. ҳамин квартира пешниҳод кардаи мо дар ошонаи 14 қарор дорад. айни ҳол ду дархона 54 метри квадратӣ, аки иҷа ду дархона мешавад. ҳолат айни ҳол дар ҳисоби коробка. баъд аз гирифтан боз бардорот хитон метавонед ки таъмира идома бутед. 200 000 гуфта истодан. боз аз номи канали Авто ТВ агентства савдо ҳамин сомонаи мо бардоро муроҷиат кунед. хулоса гап ки ба шумо боз арзон мекунам. рақамо гузоштагиот марҳамат метавонед ки занг занед. эълони сеюм мегзарем дӯстон. мо айни ҳол қарор дорем дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушониён, дар ҷамоати Бустонқалъа, деҳаи Хушобиён 2. деҳаи Хушобиён 2. 430 000 сомонӣ гуфта истодаанд. иборат аз ду дархона ва 10 сотихи дигар замин дорад. ду дархона, як кухни. дар масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ техпаспорт дорад дӯстон. масҷид максиман гирем як 350 метр дуртарак аст. мактабу духтурхона бошад 800-900 метр дур. кредит дар ин масъала дӯстон нест. агар бигем ки бардорҷон хонаи кредит ай восе дорӣ, дар WhatsApp муроҷиат кунед, ҳастай. ана бозори Ҳоҷи Шариф бошад тақрибан 1 километр дуртарак айда. 10 сотихи замин дорад. ин иҷара метавонед ки шумо дӯстон хулоса боз идома бутен. чӣ ҳиммате ки метавонед, чӣ меҳнате ки дӯстон метавонед хитон ина марҳамат метавонед ки бикунед. 430 000 сомонӣ. таъриф кардан шарт нест. ҳолат сасани айни ҳол хитон диден, марҳамат метавонед ки занг бизанед. ба эълони чорум мегзарем. боз хонаи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар ҷамоати деҳоти Турсунзода, дар фермаи Ленинград. хулоса хонаи 256. 6 дархона асосон ва боз 9 сотихи дигар бар замин дорад. нархи анами хона дӯстон айни ҳол бо маслиҳат аст. мерен мебинед ҷӯша манзил макон чӣ қадар меарзад ё не. маслиҳат кунед шерои нар. ина марҳамат чанд қадар меарзад ё ки не. баъд метавонед ки харидорӣ кунед. рақамҳои 201 91 91 13 WhatsApp дорад ва ҳамдасти яка. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстон хоҳишманд ҳастам, ба сомонаи мо обуна шавен ва барои реклама кардан ҳам дар аввал ва ҳам дар охир номерои мо ҳаст, метавонед ки муроҷиат кунед. анаҷаш бошад дӯстон подвалай ягон чиз боз мегзорем ба хитон. салқинакай метавонед ки боз дам бигирем ҳамҷода. мошинчаам доштааст. ҳаволи агар стяжка мешид бо хубтарак мешид, аммо нархаш гаронтар мешид дӯстон. нерхи ҳолат, нерхи состояние. дар ин тараф хона, ин тараф хона, ҳама ҷо хулоса гап ки хона. мегзарем ба эълони панҷум монбардоро. мо айни ҳол қарор дорем боз дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар фабрикаи Ленинград. квартира фурӯшӣ иборат аз ду дархона ва 56 метри квадратӣ. ин квартира асосон дар ошонаи шашум аст. дар ошонаи шашум ҳозир боз дӯстон мерем, насиб боша аз наздик нишон метем. ин тарафо хитон медоем ки манзил макони обод, ҷои хуб дар фабрикаи Ленинград, дар ноҳияи Рӯдакӣ. хулоса дар Зайгак треза надора бардорҷон чӣ хитон дида истодан. ҳолат состоянии квартира айни ҳол дар ҳисоби коробкаи холӣ.
баъд аз гирифтан дӯстон хитоб метиҳем ки боз таъмира идома бутен. эътироза дора гуфтани бахши зиёд. бо кирпичи пухтагӣ кардагиам. домдоми хуб хай ки бо табъи дил бошад марҳамат. рақамҳои 935 78 85 55 акамо рақамҳои дастӣ дорад ва +7 977 685 61 14 даим бошад ватсап аст. марҳамат касоне ки харидор бошад агар метавонед ки муроҷиат кунед рафта аз наздик бубинед боз хубтарак мешавад табъи дилтон мешавад хуб. эълони шашумон чие бардоҷно? ба анҷоми барнома расидем. дӯстон метавонед ки лайки ва бисёр фаромӯш накунед. ҳатман дар канали мо обуна шавед ва баъдан барои хабари кам метавонед ки муроҷиат кунед. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам ба ман будед навори моро тамошо кардед. Ман миннатдор. То наворҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо.